январи соли 2023 дар ҳудуди вилояти оқмолаи қазоқистон як автобус бо 49 мусофир аз тоҷикистон бо шумули 6 кӯдак ба далели сардӣ дар роҳ дар мондааст. хадамоти матбуоти департаменти ҳолатҳои фавқулодаи вилояти оқмола бо нашри як видео дар саҳифааш дар инстаграм хабар дод ки шаби 9 январ ба сабаби сардии сахт дар километри 251 роҳи остона петропавловск як автобуси мусофирбар ки бо сӯзишвории дизелӣ кор мекард дар роҳ дар монд. наҷотбахшон амроҳ бо полиси маҳаллӣ аз ин автобус 49 нафар аз ҷумла 6 кӯдакро наҷот доданд. ба гуфтаи мақомот ҳамаи наҷотёфтагон шаҳрвандони тоҷикистон буданд. онҳоро дар як нуқтаи гарм дар масҷиди ҷомеи шучинск ҷой карда барояшон хӯроки гарм тайёр карданд. департаменти ҳолатҳои фавқулодаи вилояти оқмола аз сокинон ва меҳмонони ин минтақа хостааст ки дар ин рӯзҳои сард бидуни зарурати оҷил ба роҳ набароянд. дар қазоқистон низ ин рӯзҳо ҳавои хеле сард ҳукм фармост. мутаассифона нархи баланди парвозҳо бо ҳавопаймо ҳазорон нафар аз муҳоҷирони тоҷикро маҷбур мекунад ки барои сафар ба русия ва ё барои бозгашт аз русия ба ватан роҳҳои заминӣ аз ҷумла сафар бо автобусҳоро интихоб мекунанд. сафар бо автобус барои онҳо арзонтар вале машаққати зиёд ва хатари ҷиддиро низ ба ҳамроҳ дорад.